سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروزه ویدیومو двойка دخترا ما در شهر نوسیبірسک خلوکسکی 3B улица 3B магазин остановка 19 savdo میکنیم دخترا. اینجا دکان ما одежда و парамо кафе دخترا. سیتا اینا دکان ما من одежда من داری خدمات دخترا. اینجا من территория دو طرف من остановка دخترا. من лестница остановка من вай طرفم остановка. Остановка магазин уздам будем же круги главный докторо. Машинки будем же метрои, дагар остановка вроде ду пара остановка докторо. آخه куртачоки гafsаки ки қадаш дарози хушро вардем бе капшон размераш ачулаш то 54 2500 рублей. Қадаш нигоҳ кунем ки дарозиш ва дараҷаш хушро. Цену муд расветка кури экрана менин наличие аст. Отправка аз шаҳр Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кардем мешавад. Сетами расветка духтаро размерро экрананда ҳай нависид бо хай размеррои мебинам, лекин бо алкаин фурӯхтамам. Қадаша бяни чихе дарози хушро клиентам диги будан гирифтан барои занакои калонам нағз гирифтан. Ман хостам барои шумо дарозиши нишон диҳам. Мана бо им без рукавка ки ин светша гирифтан беҳад хушро. Қадаша нигоҳ кунед дарозиша пешош капшонкаш немустаҳкамаки дарозишам нағз хай разрезаш калонтар бошад ва барои духта нигоҳ проблема нест. Ҳами главни қадаш дарозост. марҳама нигоҳ кунед двойкачои беҳад фасонаки хушрӯгар макаки зимни овардем барои шумо духтаро. Барои корпоши такой куртка поши удобники удобна мин двойка основной 90% магазини ман бовар кунед двойка. Барои ки двойка беҳад хадавои шаҳрӣ монда. аз себи ки боронгари лой таки по бисёр тайр мешавад. бисёри занакои калонсолон двойка мепошанд барои кор, барои таки куртка поши духтаро. ина мегиред куртачоя шимои джински ё масалан бружаи ғафски ҳам мепошид. аввалакои баҳор шавад ина бемало почаш хати ҳам мепошид. ҳозир атакаш бириш бошда хати почаш камплекари ҳам пошид. ҳама тарафа варианта шай. ина ҳама вақт мепошид. бемалол мепошид. пешай замокчадор барои занҳои ширмидодагиам беҳад удобна. дарозиш ба дараҷаш хушро духтаро. короткича не аз себи ки қадаи манекенимо баланд яго 70-75 духтаро. ин духтари ки бошад ки қадаш яго 70. представить кунед яго 65 яго 60 бо дарозтари хушро мешавад. қадаш яго да куртаҳоя. ами расветка киро экранам бинед наличие ҳаст духтаро. яъне живой видео каргимам дидед ҳамаш наличие ҳаст духтаро. ғафсака кашмир материалаш зимни штуштум поштек духтаро. расветка киро экранам бинед наличие ҳаст. размеро 46 то 52 мерад. нархош 2300 рублей. отправка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия равон кардем мешавад духтаро. удобна духтаро. мана шанбе бозор буд дина бо хай бисёртар рӯзи бозор бисёртар хай одам шуд. чанха духтаро гирифтан барои корпоши ба барои корпоши двойка гирифтед. курси дароз нишонти худшон дароз бош нишонти не дароз нема ба удобна куртка ба хай хел двойкачаҳо нағз ё масалан қадаи паст ба двойка беҳтар гуфта бисёри фақат дина савдои ман двойка шуд. хай шукри худо. двойка бисёр накиз вибор бисёр духтаро. бо ман ҳай моделако ҳай размераш 52 мерад 46 то 52 мерад духтаро. 4 муд расветка тканаш спортивный яъне материалаш двухнитка спортивный. обшуй духтаро 4 муд расветка гиро экранам бинед наличие ҳаст. почоша калон калони хушро духта ки моделаш нигоҳ кунед ман сураташам монда. қадош дароз духтаро. манам ҳаракат мекунам ки қадои дароз биёрам духтаро. ба ман не куртачои хушро биёрам барои шумо духтаро. манам ин намуду духта. ки ба кадом расветкаш мақбул скриншот кунед партои духтаро. номерои ватсаби ман рӯи экрананда. мо шаҳри Новосибирск улица Хлокский 3B духтаро. размерош рӯи экрананда нархош рӯи экрананда. ми скриншот мекунам мепартон апа ин чанд пул размераш чанд
یا مثلا размере ки шумо мепошед ҳамин либосанда размери калонаш бошад, например 50 52 54 муштик бошад. ман сразу рӯи экран менависам ки размераш 42 то 52 ё 42 то 60 гуфта менависам духтаро. аҳамияти рӯи экран ба размеро ба нигоҳ кунед, размертон набошад гар ки пурсидгар саравна ҳамон размер нест духтаро. масалан ҳамин як кас скриншот мекунад, ягон кас мепартон 56 айми ё 58 айми бошад, ман духтаро рӯи экран менависам. барои шумо осон шудан, барои худам, яъне корум осон шудан, ҳар якаши нигоҳ кунед. ман отдельно моделоба размераши нархиши менависам ки вибортон осон шавад, нигоҳ кунед шумо ба кадомиш маъқул, баъд яъне хулосо ба омада харидортон кунед. гуфта ман барои ҳамин ҳаракат мекунам ки монтаж кунам ки видеоҳо фаҳмо шавад барои шумо. барои бисёри занҳо мепартан ин чанд пул, ин чӣ хел, ин чизия материал, ин чӣ хел мешавад, ин фалон размераш нестми ё инаш нестми ва яш нестми. хай ку ман то чини оварданам, ҳамиҳои овардагӣ размерашро экранба мондагӣ нархошро нависидагӣ, номерои мондагӣ мегӯям ки отправка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия мегӯям. ҳамин хулосо бурорид ки ба тамоми шаҳри Россия гуфтам, ба значит ма шаҳри масалан Хабаровсканда, хай значит доставка ҳаст, барое ки ба тамоми шаҳри Россия гуфт. сайр мекунам ҳамин видео пафтид фалон шаҳр ба доставка ҳайми, ин шаҳр ба доставка ҳайми, ин куртатон чанд пул ё инаш чизе ва як чизе. духтаро хай ҳамин мо масалан чӣ гӯм аллакай дисим, ҳама масалан мешунавад, мебинад. барои ҳамин маъқула кунед, скриншот кунед, партоед. доставка мекунем ҳама шаҳрба. доставкаҳо мешавад аз 450 рубл. бо дигар шаҳрҳое ки дур ҳаст ваҳо бо камтар қимат мешавад 1 кило бор. мана бо ин намуд двойкачи хуш рӯи почаш килёши новинка овардаги духтаро. расветкашо нигоҳ кунед, 4 намуд расветкаш аст. отправка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. ман муддати 4 сол аст ки хай интернет магазин савдо мекунам. ҳамин чӣ гӯм аввал хонанда савдо мекардам, аллакай ҳам бисёро ки мана дидагӣ асар мебинам медонанд. аввалаш пухтупаз мекардам, яъне канали пухтупазам буд. пухтупаз мекардам. баъд хай секин соҳаи бизнес гузоштем, барое ки хай беҳбудии зиндагӣ духтаро. ҳама аллакай ҳозир бисёр занакои мо ҳаракат кардем ки валбресан кор кунанд духтаро. валбресан беҳад нағз манам ҳаракат кардем ки як валбресоя хай бучениёшо нигоҳ кунам духтаро. хай ҳама ҳаракат кунанд барои чӣ? барои зиндагии худаш, барои беҳбудии зиндагии оилаи худаш. барои ҳамин манам ҳаракат мекунам ки хай чӣ гӯм ки намехоҳад ки кадом модар падар намехоҳад ки фарзандаш хушро бошад, хушро хӯрад, хушро мактаб равад. барои ҳамин духтароe ки масалан соҳаи бизнес мекунанд ё ташкилкаросиянд ё мекарагӣ нияташон кунанд кори нағз духтаро. амхе тройкачаи фасони хушро материалаш дух нитка спортивни духтаро. тройка инҳо нигоҳ кунед. расветкаша 6 намуд ба фикрам 6 намуд расветкаш аст. пешакош хел подсвети худаш, футболкаш остинош дароз, футболкаша қадаш 85 духтаро, спортивкаш 1.10. анами расветкачаҳое ки дидид ҳамаш наличи аст материалаш. ман пеш видео кардам. беҳад одамзеб барои келинчако гирифтам, духтаракои ёшам гирифтам, мактабхоноям гирифтам, занакоям мегиранд духтаро. универсалне бекапушон. ҳамин расветка ҳамаш аз 2800 рубл духтаро. бо куртаҳои сабр овардем. як бор овардагӣ будам духтаро. фурӯхтам аз сабаби ки қадаш дарози хушрӯи танош пафта меистад. бисёри мардакобу маъқул шуд. барое ки бисёри харидорҳои ма қати шафарашон мебиёнд, хай почта мебуранд, шафарашон вибор мекунанд. бисёри клиентои ма қати хай шафарашон мебиёнд, почта мебуранд. бисёр манба ки биёд мардакош ки аввал мардаком ки курти дарозтар бошад, партофтагӣ истад бошад, азонуш поён бошад. ман мехоҳам куртое ки мананда ҳай дарози азону поён мехоҳам васеъкар. ман ҳамиҳои нишон медиҳам ки ҳамин дарозака ки пафта истод ки бошад. ман ҳамин сабра бисёртар нишон додам. бисёриҳо анами харидорӣ кардам, барое ки якумаш танатон бо намечаспад, пафтаги озод танатонанда. дуюмаш қадаш беҳад хушрӯи дароз ба дараҷаш, разрезош калон не, номаш ба разрез чашай.
من разрезкачи нишон диҳам чӣ қадар разрезаша мана и қак разрезакашай қати почаш духтаро размераш аз 46 то 52 инаки свободно мистад 52 ам озод пафта мистад тантоба бо мана инҷа духтаро размерҳои нигоҳ кунед ябо либосҳои нигоҳро гузаред асаби ки беҳад войкомо бисёр гуфтам пурра ҳамеша видеока натонистам барои ки беҳад видео дароз мешад ман анамин 4 ряд размери ман калон чиндаги аз 50 то 56 58 духтаро бисёриш то 54-шам ҳай 52-шам ҳай просто ман размери калона як ряд карги ки мен якта тарафу ҷудо карги ки мебиёд масалан размери аз 50 боло дар кор ман мегӯям нигоҳ кунед ҳамчанда размератона меёбед барои ҳамин нигоҳ кунед на ин размерако то 58 мирад двойкчо мана ин двойкчо то 56 мирад духтаро нигоҳ кунед қадашам хушрӯ дарозишам хушрӯ хел сифаташам наз ами 4 намуд расветкаш қадаш ягуда размераш аз 52 то 50 аз 50 то 56 мирад духтаро ана инҷанда бошад духтаро тройкаҳо ҳай тройкаҳо 2800 рубл аз 50 то 60 мирад аз 52 то 60 мирад хайнами территория духтаро намина нигоҳ кроскитон ҳамаш размераш аз 50 52 56 58 бам ҳаст духтаро мана инҳо бошад лекин аз 46 то 52 материали микровилве духтаро шуштуштум бошед об шо ана инҳош то 58 мирад куртачо бе капушон озод накист ба дараҷаш кушод духтаро инҳо озоди хушро бисёри занаҳои мо масалан кор кунанд масалан ҳар як корхона подсвет яку хеле либос бошанд масалан кабуд баъзе ҷо сафед баъзе ҷо зард аку ҳам хел барои ҳаминҳоям мегиранд ҳамо ҳамранге мо корхонаошо мегиранд бисёро мо ки хай мо ба костюму шимитад пошта наметавонем мо бошад куртачои то зонҳомои бошад қилаки хай ку шарм медорем барои ҳамин духтаро бисёр аднатониҳоям ҳай барои корпошӣ барои масалан таки курткапошиҳоба ҳаст корба абҷир двойка мана ха двойкачаҳомо то 58 ман нишон додам видеода хадашам дарози нағз моддашам хеле ҳо як цветаш бисёр буд коричневию сиёҳимош бисёр тамом шуд духтаро нигоҳ кунед ин пара то охира двойка рӯи хонупошкома палатноҳо нештапило хебе мегӯем хебе ам гӯяд вискоза маечни хе материалакоям ай рӯи хонупошиба неҳо то 58 мирад духтаро анамин чизоям ҳаст духтаро ромолои интизор мешим худо хоҳад ромолои навам мебиёд зимни вариант полни зимниҳо бо нархҳои дастрас духтаро иншоалло ин ҳафта мебиёд то охираш мебиёд ё ҳафти навба имсол тамоман масъалаи ромолобо мо камтар дер вай кареми нест тамоман ҷошбам нест духтаро рости гап духтасагишам не асаби ки мегӯяд арендаҳои сеха бардоштаги духтарое ки кор мекунанд оиле ки камбозиш ки кор накарос курсо доллар бардоштаги ха камтар мегӯяд проблема барои ҳамин сехаози кор накарос соусами сехаои вай кор накарос ромолои зимниам камтар иншоалло ромолои зимни аман нағзоша аканали ман меёвед бисёр мо уже харида шудаги худо хоҳад имрӯз пакат правка кунад ромолои беҳтарин шапкадор бе шапка барои занакои калон бе нигиндорако тамоми намуди зимнӣ мешавад духтаро ждат кунед мен як ҳафта дига дуришки ромолои зори хушрӯи фасони имсола моддаҳои аканали ман меёвед хел двойкачо духтаро замокча то поина кисаошо нишон додам светош намудош ки ба кадом расветкаш мақбул скриншот кунед партои духтаро 4 намуд расветкаш аст қадаш як духтаро барои ҳамин духтаро интизор шавед видеоҳои ромолакои мана духтаро иншоалло хел мебиёд анча вақт ки ромолои бисёри фасони пешинаҳо нагирифтем барои ки нест асан ҳамаҳо гуфтам як занакое ки ама бисёр ромол хадга як ромолои кӯҳна кунанд гуфтам баъд ромолои новинка бошад кунем аллакай навистосиян ки апа ромоло кӯҳна шуд кани наво хай мебиёд иншоалло мебиёд бо ин зимистон ромолакои гарми хушрӯи сатракои ба зебки занҳои ҳамошона таъмин мекунем худо хоҳад бо ман ҳамин двойкаҳомо ҳай духтаро 2200 рубли хай бисёр неҳо духтаро кам мондагӣ ман 2500 фурохтаги асабиги ҳо кам мондагӣ 2200 рубли размераш стандарт аз 42 то 48 мирад духтаро
بسیار راسپراداژ پرسیدن، ولی راسپراداژ با چیزمو هم نیست است. برای که منم امسکالادا ارزان شود راسپراداژ کنم، مثلا دوتا سیتا مونات ارالش مونات همون چیزاشو نمیگیرم، راسپراداژ کنم میفروشم برای زنها. خدا خواهد یک پارتی انشالله میشد هفته دیگه نصیب باشد، نمیدونم چیزی میشه دو خیلی میشودگیست و این منبع می نویسم واتساپ که پر راسپراداژ کی میشد گفته خیلی نمیدونم یا سطر میشد یا لیباس میشد انیق نمیدونم لیکن میکنیم انشالله. اینها 2000 رزمیراش دخترها پنجم خان تا سنیفای امین نوهم خانه میشد. انش تنوکتر خیلی اهمی سیویتش ما انا این سیاه و کاریچنویش دخترها از سنیفی پنجم خان تا نوهم خان دهم خانه میشد دخترها. این سیویتش تمام شدگی دخترها. سیتا می سیویتش های سیریش ما داشتگی مبایننگی سیتا سیویتش های 2000 روبلی رزمیرش پنجم خانه تا نهم دهم خانه میشد. خودش درازی شروع میشد ها با کاراتکی نمیشد دخترها. اینها خیلی دخترکوی کلام پشتگی نکیست دخترچوی پنجم ششم خان با از آنشون پایم شد. اینها رزمیرش مایده دخترگی با این نمود راسویتکه های رزمیرای کلانموهای تا 52-54 های دخترها 2400 روبلی راسویتکاش نگاه کنید. خودش دراز که شروع اتریزش نه شتشتم پشتگی متریالکا دخترها که به کدام راسویتکاش مقصود کنید شاپ کنید پرتایید. отправки ما از شهر نوسیبیرسک به تمامی شهری روسیه ترقی پشتی روسیه روان کنیم میشه. ما شهر نوسیبیرسک انده آدمایی که در شهر نوسیبیرسک اید میتونید آمده اپش دیده پشت خریداری کنید. آدمایی که مثلا دیگه شهرهای دورنده هایید نگاه کنید راسویتکاش رزمیراش ما отправка میکنم ترقی پشت برای شما دخترها. منم خیمه دیلاش قطعش بینی چقدر درازو شروع راسویتکا همش هست نلیچی به دخترها. با این نمودمو های دخترها یکم سیویتش ماندگی نه نه فیلیتیویشای سیاشه کبوتشای دخترها. سی نمود راسویتکاش ماندگی برای همین 2200 روبلی 2500 روبلی بود برای شما 2200 روبلی. این سیویتش نیست است دخترها. دیگه نوش نمیریزن متریالش کاشمیر مول مگ دخترها. انا این فیلیتیویش هست برای فروش سیریش ملکای تمام شد سیاه و کبوت. سیاه شمای کبوت شمای نش سیاه نش کبوت اما سیاه کبوت شمای کبوتشم نغزا کارگرانگی جینس باین سیاه و کبوت فیلیتیوی برای فروش. همین سیاه نمود ماندگی برای دخترچه‌ای که مثلا پنجم ششم هفتم همین بالاها و بیان بسیار خیلی امن دوایکچو میگیرن بسیاری دوایکای برای چه کنم فیزیکولتورا برای مکتب پوشی میگیرن دخترها سپارتیفکا خیلیش بسیار. انا اینها ترایکا دخترها ترایکای جینز رزمیراش از 44 تا 50 جینسی ها ترایکا قطع کاستیومش کاستیوم پوچه فوتبولکا دخترها نو نمود به فکرم راسویتکاش رزمیراش خیلی هستش هم است ارالشش هم ایخش مقبول کنید اسکرین شات رو پرتید من میبینم راسویتکاش باشد отправка میکنم برای شما. جینس نکه جینسی قفسی خوش شروع جینسی های تونوکا یا خیبه نه جینس های سخت که کاستوموشه اما وقت میپوشید اتاقی کاستومش و دلاسکا پوشید هم میشه مثلا قفس و دلاسکا هم پوشید هم میشه دخترها. انا من بود امروزه ویدیوی من بود امروزه دوایکچوی نوینکی ما دخترها که به کدام راسویتکاش مخصوص کنید شاپ کنید پرتایید отправка میکنیم طریق پشت روسیه. با سلامت باشید تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.